Юсуф, бе ягом ҳилаву найранг борро мебарӣ. ягон ҳила мекунӣ фикр кун ки писаратро худат куштаӣ, на ин ки мо. фаҳмидӣ? ман онҳоро чӣ хел меёбам? Ту ба ҷои гуфтаи мо борро бар. онҳо туро дар ҳамон ҷо интизоранд. ҳама ҳуҷҷатҳои мошинро ба номи ту гузарондаем. ба сари чамбораки мошин шин. бишин. бояд ту баъд аз 2 соат дар ҳамон ҷо шавӣ. دو ساعت شد انتظاریم. کجا شده بچه؟ ҳозир мерасад.